ман ба хулосае омадам ки як таҷҳизот як дастгоҳе созам ки барои беҳбудии кори онҳо ва хатари кормандонро дар хатти интиқоли барқӣ таъмир намояд ва онҳо бо истифода аз он дастгоҳ битавонанд ки кори худро осон ва дар муддати кӯтоҳ ва босифат иҷро намоянд. Ба мо устодони донишкадаи энергетикии Тоҷикистон як таҷҳизоте ихтироъ карданд ки мо имрӯз онро дида баромадем ва санҷидем дар хатти интиқоли барқӣ барои зуд ба анҷом расонидани кор ва бехатарии кор ба мо хеле муфид аст. ман ки худ мутахассиси соҳаи энергетика ҳастам, ман дастпарвари хеле ҳами донишкадаи мазкур ҳастам ки алиҳол мо дар инҷо қарор дорем ва ҳамаи корҳои ман рабт дорад ба соҳаи энергетика, ба соҳаи энергетика ва он камбудиҳое ки дар низоми энергетикии ҷумҳурии азизи мо қарор дорад. Ман бисёртар такя мекунам ба ҳамин ва ҳар як камбудӣ, ҳар як намун намедонам корҳое ки дар хидди системаи нерӯи барқ вуҷуд дорад, ман вобаста ба он кор ва фаъолият мекунам.